در арафаи оғози ҷоми ҷаҳонии футбол 2018 Русия шароити ба қайдгирии макони зисти муҳоҷирони кориро каме нармтар кард. ҳамакнун муҳоҷирони корӣ ва шаҳрвандони хориҷӣ дар давоми баргузории чемпионати футбол дар Русия ҳақ доранд то 3 рӯзи корӣ маҳалли иқомати худро дар мақомоти расмӣ ба қайд бигиранд. Дар як фармоне ки раиси ҷумҳури Русия Владимир Путин соли гузашта содир кард, муҳлати ба қайдгирии маҳалли иқомати муҳоҷирон ҳамагӣ 1 рӯз муқаррар карда шуда буд. Барои тафсилоти бештар ба ҳамкорам Абдулло Ашуров муроҷиат мекунем. Абдулло, салом. Тағйироти нав аз кай ба иҷро медарояд ва ба ҳаёти муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия чӣ таъсир хоҳад дошт? салом Шаҳло. Тағйироти нав то 3 рӯзи дигар ба иҷро медарояд, чун маҳдудият дар муҳлати сабти номи шаҳрвандони хориҷӣ аз ҷумла муҳоҷирони кории тоҷик дар Русия аз 25 май шурӯъ гашта то 25 июл дахл дорад. Чун дар ин муҳлат шурӯъ аз 14 июн то 15 июл дар Русия ҷоми ҷаҳон оид ба футбол доир мешавад. Дар ин муддат дар 11 шаҳри Русия шурӯъ аз Москав то Санкт-Петербургу Сочи бозиҳои футбол ҷараён мегиранд. Русия соли қабл эълон кард ки муҳоҷирон дар ин шаҳрҳо бояд дар давоми на бештар аз 1 шабонарӯз маҳалли иқомати худро ба қайд бигиранд. Ин муқаррарот албатта шароити муҳоҷирони кории тоҷикро хеле маҳдуд карда буд, то ҳадде ки бисёриҳо мегуфтанд муҳоҷирони кории тоҷик наметавонанд дар як рӯз маҳалли иқомати худро сабти ном кунанд. ҳатто мақомоти тоҷикистон ҳам моҳи қабл аз муҳоҷирон хоста буданд дар давоми ҷоми ҷаҳони футбол аз сафар ба ин 11 шаҳри Русия худдорӣ варзанд, чун хоставу нохоста қонунҳои Русияро вайрон мекунанд ва эҳтимоли хориҷ шудан аз Русия ба онҳо таҳдид мекунад. Пас оё дар 3 рӯз амалан, Абдулло, як муҳоҷир метавонад худро ба қайд бигирад? 3 рӯз низ хеле муҳлати кӯтоҳ аст Шаҳло, вале ба ҳар ҳол шонси ба қайд гирифтани маҳалли иқомат бештар мешавад. Аммо тавре худи муҳоҷирон мегӯянд ин кори осоне нахоҳад буд, чун дар муддати 3 рӯз муҳоҷирон дар кишвари бегона кордиҳанда ва ё соҳибхонаеро бояд ёбанд ки розӣ мешавад онҳоро ба қайд бигирад. Хуб, Абдулло, то ҷои маълум аст ин маҳдудият дар дигар шаҳрҳои Русия нест. Пас чаро муҳоҷирон ба ин шаҳрҳо намераванд? Шаҳло, шумори онҳое ҳам ки ба дигар шаҳрҳои Русия ба кор мераванд кам нест. Дар шаҳрҳои дигар муҳоҷирон имкон доранд дар муддати 15 рӯз маҳалли зисти худро ба қайд бигиранд, аммо аксари ҷойҳои кории сердаромад маҳз дар ҳамин 11 шаҳри бузурги Русия ҳастанд ва муҳоҷирон ҳам талош мекунанд дар ин шаҳрҳо ҷойи кор ёбанд. ҳатман ки бештариҳо дар сохтмон кор меҷӯянд, не? бале, аксари иншоотҳои ҷоми ҷаҳонии футбол аз ҷумла варзишгоҳҳоро маҳз муҳоҷирон сохтанд. чанде пеш ҳомиёни ҳуқуқ Русияро ба он муттаҳам карданд ки дар сохтмонҳои олимпиадаи Сочи ва варзишгоҳҳои бузурги ҷоми ҷаҳонии футбол аз меҳнати муҳоҷирон истифода карданд ва ба онҳо музди маоши шоиста пардохт накарда дар шароити ғайрибашарӣ онҳоро кор мефармоянд. Ташаккур, Абдулло, барои суҳбат.